Раҳоии Исматулло Абдуллозода, раиси пешини фурудгоҳи байналмилалии Душанбе, ҳамроҳ бо чанде аз зердастони собиқаш, ки бо гумони аз худ кардани беш аз 1 миллиард сомонӣ боздошт шуда буданд, баҳсҳоеро дар ҷомеаи Тоҷикистон, аз ҷумла миёни корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ, ба миён овард. Бархе онро бесобиқа ва зидди усули адлия меноманд ва бархеи дигар иҷрои одилонаи қонун. Ба иттилои манобеи Радиои Озодӣ, Абдуллозода ва шариконаш бо шарти берун нарафтан аз маҳалли зист ва бо супурдани 300 миллион сомонӣ аз боздошт раҳо шуданд, вале таҳқиқи парванда идома дошта, ваъда доданд, ки беш аз 700 миллион сомонии дигарро низ бармегардонанд. Зидди ин гурӯҳ бо моддаи 245 қисми 4, аз они худкунӣ ё исрофкорӣ ба миқдори махсусан калон, ва моддаи 340 қисми 2, сохтакории такрорӣ бо маслиҳати пешакӣ аз ҷониби гурӯҳи одамон, парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. Ин ду банди қонун бо пардохти зиён раҳоиро пешбинӣ кардааст. Ба назари ҳуқуқшинос Ҷамшед Ёров, пушти раҳоии Исматулло Абдуллозода чизи дигар меистад. Озод кардани ин нафарон аз боздоштгоҳ як бори дигар исбот кард, ки системаи адлия, системаи судӣ, тафтишот, прокуратура, суд ҳама аз якдигар вобастагӣ ва дар умум ҳама боз аз ҳокимияти иҷроия вобастагӣ доранд ва роли асосиро дар ин қазияҳо на нуқтаҳои қонун, на талаботи қонун, балки муносибати ин нафарон бо аъзоёни оилаи калон, муносибати онҳо бо мақомдорони баландпояи мақомотҳои қудратӣ, бо мақомдорони ҳокимият ва дигару дигар нишон медиҳанд. Бархе бар инанд, ки раҳоии Исматулло Абдуллозода бозгӯкунандаи он аст, ки дар Тоҷикистон қонун дар нисбати ҳама баробар татбиқ намешавад. Раҷабалӣ Одинаев, раиси Умед 88, вайро ҳам барои азхудкунӣ зиндон карда буданд. Барои чӣ озод намекунанд? Зайд Саид барои чи ҳамаи моликиятша гирифтанд, чи, яъне ба ҳисоби давлат гузаронданд, барои чӣ озод намекунанд? Ё агар гирем, Иззат Амона барои, намедонам, 100 сомон ё 120 сомон гирифтанд, зиндонӣ карданд. Ё Далери Имомалӣ, Завқиддин, Завқибек Саидаминӣ, напардохтани андоз гуфта, ҳатто ҳамхе моддаҳои монда ҳукм баровардан. Барои чӣ инсоне, ки 1 миллиард, тақрибан 1,5 миллиард сомонӣ медузад, аз ҷавобгар ва робитаи хешу таборӣ дорад? Роҳгузарон дар Душанбе дар мавриди раҳоии шартии афроде, ки ба тасарруфи миллионҳо сомонии буҷаи давлат айбдор мешаванд, назари гуногун доранд. Оли давра демократия, ҳозир ҳама чи мумкина, метавонанд доираи қонунда дароранд. Ягон чи нест. Касе дора, ҳам дар дигар давлатҳо ҳам хела, касе дора, маблаға ҷуброн мекунад, аз чи ҷавобш метавонад аз сари суд, масалан, як ҷое ки набошад, ҳастай. Хумонда ҳам хела давраи демократия, хеле қонун. Агар вақте ки ҳамин маблағ зиёд шуд, маблаға аз рӯи қонун саришта накард, ҷобаҷо нагузарондӣ, баръакс кори коррупсия пеш меравад. Ман намедонам, назар коррупсия ҳамақат роҳи кори роста мебарад, ки тамаъ кардан дар кор нест, фақат рост будан дар кор. Рост бошад, беҳбудии давлат мешавад. Агар ҳар коре ҳаст, аз рӯи қонун бояд ҷавоб диҳад. Ҳар шахс бояд ба аъмоли худ ҷавоб гӯяд. Ӯро чӣ гуна бояд ҷазо дод? Албатта, бояд вайро ҳабс кард. Вай бояд дар пеши мардум ҷавоб гӯяд. Вайро ки интихоб кардаанд, бояд ба ҳамаи ин ҷавоб гӯяд. Он должен ответить за все этого. Қонун барои ҳама бояд баробар бошад. Мақомот дар бораи ҷуброни зиён ва озодии шартии Исматулло Абдуллозода хабаре надоданд. Барои шарҳи мавзӯъ Радиои Озодӣ ба унвони Оҷонсии коррупсия ва Додситонии кулл нома фиристод ва мунтазири посух аст. Назари худи Абдуллозода ва наздиконаш ба қазия маълум нест. Ӯ аз соли 2016 раиси фурудгоҳи байналмилалии Душанбе буд ва дар пайи санҷиши Оҷонсии коррупсия дар ин идора нисбаташ парванда боз шуд.